Ассалому алайкум, тамошобинони азиз. Хуш омадед ба канали мо. Шодем ки канали моро тамошо мекунед кам-кам ва дастгирӣ мекунед. Ман имрӯз мехоҳам каме дар обеди рӯз овқот кунам. Овқоти осон, хел камтар пюре бо тифтел ва хел падливқати тайёр мекунам. ва хостам ки михоям нишон диҳам, хай ҳама медонад тайёр карданашо. Хай боз ман нишон дода нахостам. Инҷа ман каме гӯшт вай қима карда истодам. Тамошобинони азиз, канали моро дастгирӣ кунед, то охири навор бо мо бошед ва видеоҳои моро поделиться кунед бо дӯстон, бо рафиқон, наздикон ва подписатсия кунед, лайк монед. Мо хеле шод мешавем. Як лайки шумо барои шумо ин як кори оддӣ аст, вале моро беҳад хурсанд мекунад. Видеоҳои мо пеш меравад, зиёдтар просмотр мегирад ва иншоалло ки канали мо боз видеоҳои беҳтару хубтарро барои шумо пешниҳод хоҳад кард. Манам хелман пиёза майда реза мекунам ва баъдан боз нишон медиҳам чӣ кор кардан дар кор аст. Ман аллакай пиёзу як дона помидорро тафт додам ва ҳоло бошад каме об меандозам ва манами тифтелчао монанд мемонем ва то ҷӯшида наша даҳанаша мепӯшем. Он хел меҷӯшад то пухта наша, хел ваи паста алови паста карда то тайёр шавияша меистад ҷӯшида. ва ҳамин ки ҷӯшидан гирифт
برنج لکای پیوری هم تیار شد، هاپوتم تیار شد. من کشیدم و مزهش نیز تیار کنید دوستان. خیر دوستان، تا ویدیوهای آینده حتما کنید لایک.